дуруд бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи хабарию таҳлилӣ ва фарҳангии хабарреза аз тақдим аз телевизиони синемо. дар қисмати навбатии барнома тасмим гирифтем ки атрофи хабарҳои ҷолиб ва навидҳои синемоию фарҳангии дохил ва хориҷи кишвар бароятон маълумот диҳем. моро ҳамроҳӣ кунед. тибқи иттилои сомонаҳои иттилоотии маҷаллаи Forbes 10 нафар аз ҳама ҳунармандони сердаромадтарини соҳаи синеморо дар соли 2020 муайян кард. ҷои аввалро Дуэйн Ҷонсон, ки барои иҷрои нақш дар қисми зиёди филмҳо ҷалб шудааст, аз ҳама сердаромадтарин дар соли ҷорӣ шинохта шуд. даромади ҳунарманди мазкур 87.5 миллион долларро ташкил медиҳад. ширкати филмофарии Netflix филмеро таҳти унвони огоҳинома 13 сентябри соли ҷорӣ баргузор хоҳад кард ва дар он нақши асосиро ҳунарманди мазкур офарида барои иҷрои филм ба ӯ 23.5 миллион доллар пешниҳод карда шудааст. Дуэйн Ҷонсон соли дуввум аст ки дар рӯйхати маҷаллаи Forbes мақоми аввалро соҳиб мешавад. тибқи иттилои нашрия, ҳунарманди мазкур соли гузашта 89.4 миллион доллар фоида ба даст оварда буд. Райан Рейнольдс низ дар қатори сердаромадтарин ҳунармандон дохил буда, барои ҳар як филмаш ба ӯ беш аз 20 миллион доллар пешниҳод карда мешавад. иҷрокунандаи филми ҳунарии Ҳамилтон Лин-Мануэл Миранда мебошад, ки даромадаш аз ҳунармандони маъруф ба мисли Уилл Смит, Ҷеки Чан ва Адам Сэндлер зиёдтар буда 45.5 миллион долларро дар бар мегирад. Forbes маҷаллаи молиявию иқтисодии Амрико буда яке аз бонуфузтарин ва маъруфтарин нашрияҳои иқтисодии ҷаҳон ба шумор меравад ва соли 1917 аз ҷониби Forbes Берти Чарлз таъсис ёфтааст. ширкати филмофарии Дисней 1 дақиқаи ролики тарғиботии филми афсонавии Муланро дар сомонаҳои иттилоотӣ интишор кард. ширкати мазкур дар он наворҳои навро нишон дод ва бори дигар хотиррасон кард, ки намоиши филми мазкур 4 сентябри соли ҷорӣ дар кинотеатрҳои кишварҳои дунё ба роҳ монда мешавад. хатти сюжаи филм бозгӯи ҳаёти духтаре мебошад, ки худро ҳамчун ҷавонмард нишон дода ба ҷои падараш дар сафи артиши салтанат адои хизмат менамояд. назарсанҷиҳо нишон доданд, ки нахуст намоиши филми Муланро қисми зиёди ҳаводорон интизоранд. бояд гуфт, ки филми мазкур зери коргардонии Ники Каро таҳия шуда истодааст. филмномааш бошад аз рӯи афсонаи чинии Хуа Мулан рӯи кор омадааст. жанри филми мазкур драма буда, нақшҳои асосиро дар он Лиу Ифей ва Дони Йен иҷро кардаанд. ҷоизаи бонуфуз баъд аз Оскару Глобуси тиллоӣ ин ҷоизаи Тони аст, ки миёни дигар ҷоизаҳо мақоми худро дошта маъруфтарин нишон дар олами театр ба шумор меравад. ҷоизаи Тони соли 1947 таъсис ёфтааст ва ба таври анъанавӣ ҳар сол ба ҳунармандону коргардонҳо дар номинатсияҳои гуногун тақдим карда мешавад. ҷоизаи Тони маъруфтарин ҷоизаест, ки ҳамасола барои дастовардҳои соҳаи театрӣ тақдим карда мешавад. унвони пурраи расмии ин ҷоиза Антуанет Пери буда, бо номи худи ҳунарпеша ва коргардони амрикоӣ Антуанет Пери гузошта шудааст, ки то ҳол бо ин ном маълуму машҳур аст. ҷоизаи мазкурро дар як сол тақрибан ба 700 нафар пешниҳод менамоянд. агар ҷоизаи Оскар ва Глобуси тиллои соҳаи синеморо дар бар гирад, пас ҷоизаи Тони барои беҳтарин ҳунармандон ва коргардонҳои соҳаи театр пешбинӣ шудааст. бояд гуфт, ки ҷоизаи Тони соли 1947 таъсис ёфтааст ва дар қатори ҷоизаҳои синемоӣ ба мисли Оскар, Грэмми ва ҷоизаи телевизионии Эмми машҳур мебошад. айни замон ҷоиза дар 27 номгӯй пешниҳод карда мешавад. маросими баргузории 73-умин ҷоизаи Тони тибқи нақша 9 июни соли 2019 баргузор мешуд, аммо аз сабаби бемории пандемияи коронавирус дар соли 2020 номуайян ба таъхир гузошта шуд. ҷоизаи Тони аз рӯи номинатсияҳои гуногун ба ғолибон тақдим карда мешавад. осорхонаи давлатии Третьяков яке аз маъруфтарин осорхонаи санъати Москав мебошад, ки соли 1856 аз ҷониби Павел Третьяков таъсис ёфтааст. ҳамчунон осорхонаи мазкур бинобар сабаби пандемияи COVID-19 фаъолият намекард. акнун пас аз карантин он дари худро дубора барои меҳмонону сайёҳон боз намуда, намоиши он таҳти унвони ҳис намудани асри 20 баргузор гардид. дар осорхонаи давлатии Третьякови Россия як лоиҳаи нави намоишӣ таҳти унвони ҳис намудани асри 20 баргузор гардид. дар намоишгоҳи мазкур тақрибан 200 асарҳои рассомони маъруфи Федератсияи Россия ба монанди Виктор Васнецов, Николай Г ва асарҳои дигари мусаввирон ба тамошо гузошта шуда буданд. осорхонаи давлатии Третьяков давоми моҳи июл пас аз карантин дарҳои худро барои меҳмонон ва сайёҳон дубора боз намуд. меҳмонон метавонанд намоишгоҳи ҳамешагиро, ки ба солҳои 1968-1985 бахшида шудааст, боздид намоянд. инчунин дар осорхона намоиш таҳти унвони насли асри 21 баргузор гардид.
кинофестивали Малага бояд дар фасли баҳор баргузор мегардид, аммо аз сабаби пандемияи COVID-19 мавқуф гузошта шуд. Ҳунармандон хушҳол ба назар мерасанд ва шумораи ками ҳаводорон дар кинофестивали мазкур қарор дорад. ман хеле шодам ки ҷашнвора дар Малага баргузор гардид, аммо ман бояд эътироф кунам ки фазо хеле аҷиб аст. толорҳо қариб ки холӣ ҳастанд. ба мухлисонам гуфтаниам ки филмҳои наве ки ман дар онҳо нақш офаридаам ба наздикӣ дар кинотолорҳо ба роҳ монда мешаванд. имсол барои соҳаи кино хеле душвор буд. Ба гуфта як узви комиссияи фестивал, синамои Испания ҳатто пеш аз пандемия дар ҳолати буҳрон қарор дошт ва имрӯз ба кӯмак ниёз дорад ва худи фестивал муваффақияти бузург ба рушди кинои Испания ба ҳисоб меравад. тибқи иттилои созмондиҳандагони фестивал, намоиши филмҳо аз аввалин чорабиниҳои фарҳангӣ дар Испания ба шумор мераванд. намоиши онҳо идома хоҳанд ёфт ба шарте ки ин беморӣ дубора хуруҷ накунад. яке аз осорхонаҳои нодири ҷаҳон, ин осорхонаи хушбахтӣ мебошад ки дар мамлакати Дания ба фаъолият оғоз кард. осорхонаи мазкур дар яке аз кӯчаҳои орому осудаи пойтахти Дания ҷойгир мебошад. ҳадафи муассиси осорхона аз он иборат аст ки аз расму анъанаҳои тамаддунҳои мухталиф нигораҳо ва асарҳо ба меҳмонону сайёҳон пешкаш намояд. Майк Викинг, муассис ва директори осорхонаи мазкур ба шумор меравад. меҳмононе ки ба ин ҷо меоянд метавонанд деворҳои осорхонаро бо тасвирҳои хотиравӣ оро диҳанд. дар даврони пандемияи COVID-19 дар шаҳри Клуж-Напокаи Руминия фестивали байналмилалии филмҳои Трансилвании хотима ёфт. гарчанде дар фестивали мазкур теъдоди одамони кам даъват шуда бошанд ҳам, вале онро 45 000 нафар онлайн тамошо кардаанд. мукофоти кинофестивал барои беҳтарин филм ба коргардони австралиягӣ Раду Чорничук тақдим гардид. хати сюжаи филме ки дар экран намоиш дода шуд, аз нокомии ишқу муҳаббати духтаре қисса мекунад. гуфтанд ба маврид аст ки дар давоми 10 рӯз филмсозон 157 филмро аз 49 кишвари дунё дар ҷашнвораи мазкур тамошо карданд. дар мамлакати Босния Герцеговина ҳамасола моҳи август бузургтарин ҷашнвораи филмҳо дар нимҷазираи Балкан баргузор мешаванд. имсол бинобар афзоиши пандемияи COVID-19 ташкилкунандагони фестивали мазкур маҷбур шуданд ки онро бо теъдоди ками одамон ва дар сатҳи миёна баргузор намоянд. фестивали мазкур бо намоиши филми коргардони босниягӣ баргузор гардид. пеш аз намоиши филм гурӯҳи эҷодии филмро дар назди Театри миллии Босния Герцеговина акс гирифтанд. ин барои мо вазъияти тамоман нав буд, бахусус барои онҳое ки дар фестивал кор мекунанд. дар даврони хуруҷи COVID-19 бисёр кинофестивалҳо ё бекор карда шуданд ва ё ба шакли рақамӣ гузаштанд. мо низ тасмим гирифтем ки фестивалро дар шакли рақамӣ баргузор намоем. барномаи ҷашнвора аз 14 бахш иборат аст ва дар он 187 филм аз 56 давлати дунё иштирок менамоянд. дар рӯзи аввали кинофестивал 64 филм намоиш дода шуд ва намоиши дигар филмҳо идома дорад. ҳамчунин масъулини ҷашнвора иброз доштанд ки ҳамаи филмҳои фестивалро метавонед дар сомонаҳои интернетӣ тамошо намоед. рӯзҳои 6, 8 ва 10 сентябри соли ҷорӣ дар саҳнаи театри мазкур мавсими 245 операи Дон Карлос баргузор мегардад. 12 сентябр бошад дар театри мазкур намоиши хайриявии Дон Кихоти Людвиг Минкус ва намоишномаи балети Алексей Федичев баргузор мешавад. намоиши хайриявӣ ба табибоне бахшида шудааст ки онҳо ҷони мардумро фидокорона наҷот медиҳанд. бо вуҷуди мушкилиҳои зиёд ки айни ҳол дар дунё қарор дорад, мо кӯшиш кардем дар мавсими 245 намоишнома 3 балет ва 7 нахуст намоиши опера пешниҳод кунем. ҳар он чизе ки театри калони Федератсияи Россия бо сабаби хатари сироядёбии коронавирус дар мавсими 244 баргузор карда натавонист, тасмим гирифтааст ки онро дар 2 соли оянда амалӣ намояд. тавре хадамоти матбуоти театри Маяковский ба агентии иттилоотии Россия хабар дод, ифтитоҳи мавсими 98-уми театрӣ дар театри Маяковский шаҳри Москва 2 сентябри соли ҷорӣ баргузор мешавад. аввалин намоишнома таҳти унвони Одами сур дар асоси пьесаи Алексей Островский рӯзи 26 сентябри соли ҷорӣ баргузор мегардад. ҳамчунин дар моҳи октябр намоише таҳти унвони Албоми оила ки муаллифаш Томас Бернхард аз драматургони Австралия мебошад ба нақша гирифта шудааст. бояд гуфт ки ҳангоми ворид шудан ба толор бояд қоидаҳои беҳдошти шахсӣ риоя шуда, аз ниқобҳои муҳофизатӣ истифода ва фосилаи иҷтимоӣ риоя карда шавад. фурӯши чиптаҳо аллакай ба роҳ монда шуда, ба арзиши онҳо 10% тахфиф эълон карда шудааст.
бо боварӣ гуфта метавонем ки аз тамошои ин барнома хаста нашудед бинандаҳои азиз. Барои боз ҳам сари вақт пешниҳод намудани хабарҳои синамоӣ ва фарҳангӣ аз дохил ва хориҷи кишвар баҳри шумо кӯшиш ба харҷ медиҳем. Агар шумо аз ин барнома чизе ба худ гирифтед, пас дар нашрҳои Минбаъда навидҳои аз ин ҳам ҷолиб ва кори филмофарону ҳунармандони маъруфи оламро манзури шумо менамоем. анҷоми барномаи мо оғози барномаҳои дигари телевизиони синемо мебошад. То нашрҳои дигар ба шумо рӯзгори хушу саломатии бардавомро таманно менамоед. хайр.